Ассалому алейкум, тамошобинони муҳтарам. Ман Идизода Файзалӣ Фузалшоҳ, номзад ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботии Рашт рақами 12 мебошам. Бо камоли эҳтиром ба таваҷҷӯҳи шумо муҳтавои асосии барномаи пеш аз интихоботии худро манзур менамоям. барномаи пеш аз интихоботии ман пеш аз ҳама аз паёмҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ ва барномаи пеш аз интихоботии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ки ҳамчун ҳуҷҷати раҳнамо самтҳои муҳимтарини рушди Тоҷикистонро барои солҳои 2025-2030 пешбинӣ менамояд, сарчашма мегирад. барномаи пеш аз интихоботии ман аз 8 қисмат иборат мебошад. қисмати аввал ва меҳварии барномаи пеш аз интихоботии маро масъалаҳои таҳким бахшидани дастовардҳои истиқлолият, ваҳдату ягонагӣ ва суботу амният дар ҷомеа ташкил медиҳад. маврид ба зикри хос аст ки ваҳдати миллӣ, амну суботи ҷомеа ва ҳифзи дастовардҳои истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо заҳмату талошҳои зиёди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба даст оварда шуданд, дастоварди беназири миллӣ ба ҳисоб рафта, ман низ ҳамчун як шаҳрванди мамлакат тамоми кӯшишҳои худро ҷиҳати боз ҳам тақвият бахшидани ин дастовардҳо ба харҷ медиҳам. ҳамзамон ҷиҳати пешгирии ҷинояткорӣ ва ворид гардидани идеологияи бегона ки яке аз таҳдидҳои асосӣ ба солҳу суботи мамлакат ба ҳисоб меравад, тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳам. ҳамватанони азиз, қисмати дуюми барномаи пеш аз интихоботӣ фарогири масъалаҳои иқтисодӣ мебошад. ба ҳамагон маълум аст ки яке аз салоҳиятҳои асосии парламенти мамлакат таҳия ва қабули қонунҳо бо мақсади танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҷиҳати таҳияи қонунҳои нав ва пешниҳоди тағйиру иловаҳо ба қонунҳои амалкунанда бо мақсади пешрафти сиёсати иқтисодии давлат тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳам. ҳамчун номзад ба вакил аз минтақаи Рашт дар сурати интихоб гардан ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ ба иқтисодиёти ноҳияҳои минтақаи Рашт дар ҳамкорӣ бо мақомоти ваколатдори давлатӣ тамоми тадбирҳоро меандешам. ҳамзамон дар ҳамкорӣ бо сохторҳои марбута ҷиҳати омӯзиш ва мавриди истифода қарор додани захираҳои табиии минтақаи Рашт чораҳои заруриро меандешам. бояд қайд намуд ки роҳҳо дар рушди иқтисодиёти минтақа нақши калидӣ мебозанд. дар замони истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва соҳибкорони бонангу номуси минтақа роҳҳои аҳамияти байналмилалию маҳаллӣ таъмиру мунфарш карда шуданд. дар сурати пирӯзӣ дар интихобот ман низ дар ҳамкорӣ бо мақоми ваколатдори давлатии соҳа ҷалби соҳибкорон ва аҳолӣ ҷиҳати идомаи корҳо дар ин самт тамоми чораҳоро меандешам. шоиста ба зикр аст ки аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон маҷмӯи чорабиниҳо барои рушди соҳаи сайёҳии мамлакат амалӣ шуда истодааст. дар соли 2024 ба мамлакат ташриф овардани 1 миллиону 400 ҳазор сайёҳ самараи татбиқи муваффақонаи сиёсати мазкур мебошад. минтақаи Рашт низ яке аз минтақаҳои мамлакат мебошад ки диққати сайёҳони ватаниву хориҷиро ба худ ҷалб намудааст. ҷиҳати рушди соҳаи мазкур дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ ва ваколатдори соҳа барои мусоидат барои ташаккули инфраструктури муассири соҳаи сайёҳӣ ва ҷалби сайёҳони ватаниву хориҷӣ ба минтақаи Рашт тамоми чораҳои дахлдорро меандешам. интихобкунандагони муҳтарам, минтақаи Рашт макони парвариши меваҳои гуногуни болаззат мебошад. вобаста ба ин дар ҳамкорӣ бо мақомоти ваколатдори соҳа ҷиҳати мусоидат ба ташкили корхонаҳои хурду миёнаи саноатӣ аз ҷумла
корхонаҳои коркарди мева ва ташкили ҷойҳои нави корӣ талош меварзам. Шоиста ба зикр аст ки тибқи конститутсияи мамлакат ҷумҳурии Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ мебошад. Масъалаи иҷтимоӣ қисмати сеюми барномаи пеш аз интихоботии маро ташкил медиҳад. дар ин ҷода дар ҳамкорӣ бо мақомоти ваколатдори давлатӣ ҷиҳати идома бахшидани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани дастрасӣ, сатҳу сифат ва самаранокии хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ, ҳамчунин тақвият бахшидани кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ чораҳоро меандешанд. ҳамзамон барои сохтмони бунгоҳҳои муосири тиббӣ, инчунин тарбияи мутахассисон дар ин самт, махсусан аз ҳисоби духтарони маҳаллӣ дар ҳамкорӣ бо мақоми ваколатдори соҳа мусоидат менамоям. ҳамзамон фароҳам сохтани шароити мусоид барои иштироки фаъолонаи занону духтарон дар ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, инчунин мусоидат ба татбиқи барномаҳои дастгирии иқтисодии занон, аз ҷумла таҳияи санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ барои таъмини дастрасии занон ба захираҳои молиявӣ ва рушди соҳибкорӣ, ҷудо намудани қарзҳои имтиёзнок, бахсус грантҳои давлатию президентӣ дар ҳамкорӣ бо сохторҳои марбута муҳтавои асосии барномаи пеш аз интихоботии маро дар самти масъалаҳои иҷтимоӣ ташкил медиҳанд. ҳамватанони азиз, рушди маориф ва илм қисмати чоруми барномаи пеш аз интихоботиамро ташкил медиҳад. бояд зикр намуд ки маориф зербинои тамоми соҳаҳои ҳаёти мамлакат ба ҳисоб рафта, дар рушду такомули соҳаи мазкур заҳматҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши асосиро мебозад. дастгирӣ ва мусоидат дар рушди соҳаи маориф ва илм вазифаи ҳар як шахси ба ору номуси миллат ба ҳисоб меравад. дар навбати худ ман ҳамчун номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сурати пирӯзӣ дар интихобот дар ин самт саҳмгузорӣ менамоям. чунончи ҷиҳати беҳбуд бахшидани вазъи ҳуқуқӣ ва нуфузи донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ менамоям. ҷиҳати ба талаботи замон мутобиқ гардондани фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии минтақаи Рашт талош меварзам. барои такмили ихтисос ва бозомӯзии мутахассисони муассисаҳои соҳаи тибби минтақа дар муассисаҳои таълимӣ ва илмию тадқиқотии пойтахти кишвар ва давлатҳои хориҷӣ дар ҳамкорӣ бо мақоми ваколатдори давлатӣ мусоидат мекунам. ҳамчунин тадбирҳои заруриро ҷиҳати дастгирии иҷтимоию маънавии омӯзгорон ва боло бурдани мақоми онҳо дар ҷомеа талош меварзам. илова ба ин дар сохтмон ва таъмири муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии минтақаи Рашт мусоидат мекунам. ҳамчунин дар ҳамкорӣ бо мақомоти дахлдори марказӣ ва маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати тақвият бахшидани фаъолият дар самти бунёди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар деҳаҳои ноҳияҳои минтақаи Рашт бо мақсади фарогирии кӯдакон ба ин зинаи таҳсилот талош меварзам. ҳамзамон ташаббусҳои олимон ба хусус олимони ҷавон дар самти навовариҳои илмӣ, ихтироъкорӣ ва инноватсияро дар ҳамкорӣ бо сохторҳои марказию маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дастгириҳои ҳамаҷониба менамоям. ҳамватанони азиз, масъалаи забономӯзӣ яке аз масъалаҳои марказии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бинобар ин масъалаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои таълимии зинаҳои гуногун мусоидат карда ҷалби мутахассисони ватаниву хориҷиро ба муассисаҳои таълимии минтақаи Рашт ҷиҳати такмили забономӯзии таълимгирандагон
тақвият мебахшанд. ҳамчунин ҷиҳати ба анҷом расондани сохтмони бинои литсеи президентӣ барои хонандагони болаёқат дар ноҳияи Рашт ва ҷонок гардонидани фаъолияти филиали институти зилзиласанҷии Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон дар ноҳияи мазкур талош меварзам. Интихобкунандагони азиз, фарҳанг ҳастии миллат аст ва ҳар як миллатро дар ҷаҳон аз рӯи фарҳанги ғанияш мешиносанд. масъалаи фарҳанги миллӣ ва иттилоот қисмати панҷуми барномаи пеш аз интихоботиамро ташкил медиҳад. дар сурати интихоб гардиданам ба ҳайси вакили маҷлиси намояндагон барои ташкили мактабҳои мусиқӣ дар ноҳияҳои минтақаи Рашт мусоидат мекунам. таҷриба нишон дод, ки зодагони ин минтақаи дурдасти Кӯҳистон ба монанди Ҳоҷӣ Абдулазиз, Зафар Нозим, Иброҳим Кобулиев, Саймуддин Бурҳонов, Давлат Ҷурабек, Аҳлиддин Нуруллоев ва дигарон дар ташаккули санъати тоҷик нақши махсуси худро гузоштанд. барои тарбияи кадрҳои соҳаи фарҳанг ва маърифии фарҳанги миллӣ ташкили мактабҳои мусиқии замонавӣ ба мақсад мувофиқ аст. дастгирии афроди боистеъдоди соҳаи фарҳанг, мусоидат ба ҷонок намудани фаъолияти китобхонаҳои ноҳияҳои минтақаи Рашт ва бо адабиётҳои нав таъмин намудани онҳо, инчунин андешидани чораҳо ҷиҳати бунёди боғҳои истироҳативу фарҳангӣ ва гулгашту суҳбаткардаҳо меҳвари асосии барномаи пеш аз интихоботии ман дар қисмати фарҳанг мебошад. тамошобинони муҳтарам, маврид ба зикри хос аст, ки соҳаи ҷавонон ва варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ дар мамлакат ба ҳисоб меравад. бо назардошти муҳимияти масъалаи мазкур, сиёсати ҷавонон ва варзиш дар барномаи пеш аз интихоботии ман низ мавқеи хоса дошта қисмати шашум ба ин масъала бахшида шудааст. бо мақсади саҳмгузорӣ дар пешрафти сиёсати ҷавонон ва варзиши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷиҳати дар зеҳну шуъури насли наврас ва ҷавонони мамлакат ҷо намудани ҳисси баланди миллӣ, эҳсоси худшиносиву ватандӯстӣ, ахлоқи ҳамида, эҳтироми падару модар ва калонсолон, сабру таҳаммул, омӯзиши илму дониш, забонҳои хориҷӣ ва касбу ҳунарҳои муассир, заҳматдӯстӣ ва риояи волоияти қонун талош меварзам. ҳамчунин ҷиҳати дастгирии ташаббуси созанда ва барномаҳои соҳибкории ҷавонон, инчунин барои оммавигардонии соҳаи варзиш ва бунёди майдончаҳои варзишии ҳозиразамон дар ноҳияҳои минтақаи Рашт дар ҳамкорӣ бо мақомоти марказӣ ва маҳаллии ҳокимияти давлатӣ тадбирҳо меандешам. барои иштироки ҷавонони минтақаи Рашт дар мусобиқаҳои варзишии ҷумҳуриявию байналмилалӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти ваколатдори соҳа талош меварзам. ҳамватанони азиз, қисмати ҳафтуми барномаи пеш аз интихоботии маро бахши такмили қонунгузорӣ, таҳкими қонуният ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ ташкил медиҳад. аз таҳкими қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ ва баланд будани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон вазъи мӯътадили ҷамъиятиву сиёсии ҳар як давлат вобастагии зиёд дорад. бузурге мегӯяд, ки назму тартиб ҳар куҷоест пойдор, зиндагию кор мегирад барор. ҷиҳати саҳми худро гузоштан дар таҳкими қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ ва баланд бурдани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар такмили қонунгузории кишвар фаъолона иштирок менамоям. ҷиҳати ба иттилооти ҳуқуқӣ таъмин намудани ҳамаи мақомоти давлатӣ, аз ҷумла мақомоти маҳаллӣ, худидоракунии шаҳрак ва деҳот тамоми чораҳоро меандешам. ҳамзамон дар тарғибу ташвиқи қонунҳо, рушди донишҳои ҳуқуқӣ ва боло бурдани сатҳи фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ фаъолона иштирок менамоям. бахши сиёсати хориҷӣ қисмати ниҳоии
барномаи пеш аз интихоботӣ маро ташкил медиҳад. маврид ба зикри хос аст ки бо эълон намудани сиёсати дарҳои боз аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин иҷрои бовиҷдононаи ӯҳдадориҳои байналмилалии мамлакат ва махсусан иштироки фаъолонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳалли масоили мубрами байналмилалӣ сол ба сол нуфузи байналмилалии кишварамон зиёд шуда истодааст. дар замони муосир дар ҳалли масоили байналмилалӣ нақши дипломатияи парламентӣ баланд рафта истодааст. маҳз тавассути дипломатияи парламентӣ ба роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилаи судманд ва таҳкими сулҳу амнияти байналмилалӣ ба назари моён муфидтар аст. дар сурати интихоб гардиданам ба ҳайси вакили маҷлиси намояндагон саҳми худро дар татбиқи сиёсати хориҷии мамлакат гузошта ба хотири ташаккул додани ҳамкориҳои байнипарламентӣ бо кишварҳои хориҷӣ бо мақсади ҳимояи манфиатҳои давлат ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон талошҳо мекунам. ҳамзамон дар доираи созмонҳои байналмилалии хислати умумӣ ва байнипарламентӣ дошта дастовардҳои миллиро маърифӣ намуда ҳуқуқу манфиатҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳифз менамоям. ҳамзамон ҷиҳати тақвият додани ҳамкориҳо дар самти муҳоҷирати меҳнатии шаҳрвандони мамлакат дар ҳамкорӣ бо мақомоти ваколатдори давлатӣ ҷидду ҷаҳд мекунам. интихобкунандагони азиз, аз ҳар яки шумо ки тақдири минбаъдаи ватан бароятон азиз аст даъват менамоям ки санаи 2 марти соли 2025 дар интихоботи вакилон дар маҷлисҳои сатҳи гуногун иштирок намуда ба тарафдории номзади арзандаи худ овоз диҳед. иштирок дар интихобот маънои эҳсоси масъулият барои тақдири минбаъдаи мамлакат инчунин гузаштани саҳми худ дар ташаккули Тоҷикистони демократӣ ва пешрафтаро дорад. барои таваҷҷӯҳатон сипосгузорам.